Sakane. Bore Google андозҳо ва муҳоҷирони меҳнатӣ бохӯрӣ карданд. Тасаввур кардед ин расми ғайриоддиро? Вале гап дар бораи ягон латифаи нав намеравад ва ё рассомони муосир, хеле муосир, хеле ва хеле ҳам муосир, балки дар бораи васоити ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ. ин хабарҳои ҳалваст. Ман Марзия Мамадрасул ва айни ҳол мо 10 хабареро баррасӣ хоҳем кард ки тӯли 7 рӯз ҳамон касоне ки танбал нестанд дар бораашон ҳарф мезаданд. ва чӣ хеле ки шумо дида истодаед, мо ҳам аз танбалҳо нестем. ана ҳамин қадар шарҳ гузоштанд фаъолони Инстаграм дар зери постҳо ба андозбандии блогерони тоҷик. Шаҳрвандон ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд. Касе мегӯяд ки аз нафароне ки ба роҳи танбалӣ маблағ ба даст меоранд, нисбат ба шахсони оддӣ бояд маблағ зиёдтар ситонд. ва шахсони дигар аз ҳама он нафароне ки онҳоро дар рӯҳияашонро болида мегардонданд, албатта ки муҳофизат карданд. садоҳо дар шабака зиёд буданд, вале санади ҷиддӣ ба номи танзими андоз айни ҳол таҳия шуда истодааст, аммо дар кумитаи андоз муайян мешавад. агар шумо мехостед ба забт кардани шабакаҳои иҷтимоӣ ва ё YouTube шурӯъ кунед, сараввал фикр кунед, оё ин ба шумо зарур аст? ҳатто дар ин ҷо худро муфлис вонамуд кардан ғайриимкон аст. барои саноат хеле аламовар. аммо аз тарафи дигар блогерон аз дигарҳо чӣ бадӣ доранд? чаро ба онҳо аз аввал имконият надоданд ки хазинаи давлатро пур кунанд? корҳои аҷиб шуда истодааст. ҳақиқат бояд ғалаба кунад. адолат. аз ин рӯ мо ин хабарҳоро дар бораи блогерҳо ва андозҳо ба хабарҳои худ дохил мекунем. оғози бад нест. азбаски сухан дар бораи қарзи шаҳрвандон аз давлат меравад, пас биёед дар бораи артиш низ ҳарф мезанем. не навазкарони эҳтимолӣ барои маъюб кардани худ ҷарроҳии пластикӣ ва ё барои ба кӯҳ рафтан. шитоб накунед, гӯш кунед, охир ман ба ин ҷо ба хабарҳои хуш омадам. аъзои кумитаи парлумонӣ оид ба ҳифзи ҳуқуқ пешниҳод кардааст ки барои ҳама он нафароне ки аз қувваҳои мусаллаҳ саркашӣ мекунанд боҷи давлатӣ ҷудо кунад. ҳанӯз маълум нест ки чӣ қадар арзиш дорад ба истилоҳ озодӣ ва қабули ин қонун суоли бузург аст. шояд касе барои гирифтани қарз аллакай шурӯъ кард. саволе ба миён омад. албатта нафаре мешавам ки ба шумо маслиҳат медиҳад. мехоҳед ё на, охирин ман ҳастам, бояд маслиҳат диҳам. аммо бигӯед ки кишварро кӣ ҳимоя хоҳад кард? Я хочу в туалет. Терпи, урод! вале метавонам ба филмсозон номи блокбастери нави пардохтнашударо равон кунам. ҳам калимаи нав гуфтам ва ҳам сӯжаи хаёлӣ фикр кардам. вале ин хабарро хуб номида наметавонам. афсӯс. До чего дошел прогресс? До невиданных чудес. вазорати меҳнат ва шуғли иҷтимоии аҳолӣ барномаеро омода намудааст ки дар он шумо метавонед ба ҳама суолҳои худ ҷавоб пайдо кунед. замима 3 қисматро дар бар мегирад. пеш аз сафар ба Федератсияи Русия, ҳангоми иқомат дар он ҷо ва ҳангоми бозгашт ба ватан. он инчунин метавонад ба шумо кӯмак расонад ҳангоми алоқа кардан бо амакҳо ва ё холаҳое ки шумо 6 моҳ мехостед дар тамос шавед. ва ҳоло бошад ба муҳоҷирони меҳнатӣ лозим намеояд ки дар назди шӯъбаҳои гуногун ҷамъ шавад. албатта он ҷо фазои беҳамтои худро дорад, вале он ҷо барои романтика вақт надорад. тоҷикистон ба пеш. ин шояд маъмултарин шарҳи ҳафтаи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ бошад. ва ин ҳама аз он сабаб аст ки мактаби филмҳои Лондон коргардони барҷастаи ҷавон Аниса Собириро яке аз сценариянависони беҳтарин хонд. ғалабаро бошад сценарияи ӯ канат, яъне ресмон ба даст овард. он иборат аз 88 саҳифа, асари мукаммали адабӣ
мехоҳанд ва шумо мегӯянд. Воқеа дар шаҳри тахайюлии Дардобод барои нон эҳтиром дар бар мегирад, ки пас аз пош хӯрдани иттиҳоди шӯравист ва ана ҳамон маконҳои харобшуда ба пойтахти нав мубаддал мегардад. бигӯед, ки шумо мехоҳед ҳарчи зудтар ин филмро тамошо кунед. Замин ҳам маълум шуд, ки истеъдодҳои тоҷикро ба дунё меорад. хабар ана ин хел. мавҷи андозбандӣ на танҳо блогнависонро, балки як азимҷусаеро чун Google низ фаро гирифтааст. мақомоти андозии дохилӣ ҳама қуллаҳоро дар даст дорад, чунки тағйироти дахлдор ба кодекси андози Тоҷикистон аз 16 январ эътибор пайдо кардааст. вале ин маънои онро надорад, ки ҳар касе дар мизи кории худ чунин ишораро дошта бошад андоз месупорад. қонун танҳо ба шахсони хориҷие, ки дар қаламрави Тоҷикистон хидматҳои электронӣ мерасонанд, дахл дорад. 18% нархи бо суръати технологияи иттилоотӣ. аммо хурсандӣ кардан ба мардуми оддӣ ҳанӯз барвақт аст. ҳайрон нашавед, агар нархи маҳсулот баланд равад, ба соле ки ба фурӯшанда медиҳед, чаро? Ай Google налог мегиранд. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. бармегардем ба муҳоҷирони меҳнатӣ. хабари хуш барои онҳо зиёдтар аст. мехоҳам қайд кунам, ки ин охирӣ нест. худи Бонки рушди Осиё барои такмили ихтисоси онҳо ғамхорӣ мекунад. барои онҳое ки намедонанд, ин созмоне аст, ки ба давлатҳои тараққикардаи Осиё кӯмак мерасонад. худи ҳамин бонк барои омӯзиши касбии муҳоҷирон $30 миллион ҷудо кардааст. дар баъзе аз ноҳияҳо ва марказҳо курсҳои такмили ихтисоси ронандагӣ барои омода кардани мутахассисони соҳаи туризм, энергетика, нигаҳдорӣ ва таъмири мошинҳо боз мешаванд. умедворем, ки пул мувофиқи таъминот сарф мешавад. душанберо бидуни ду ҷозибаи асосӣ тасаввур кардан номумкин аст: гулҳо ва бозори корвон. агар сокинони Тоҷикистон ба набудани якум зуд одат кунанд, вале ба набудани дуюм зиндагиашонро тасаввур намекунанд. дар ин ҷо шумо ҳама чизро пайдо карда метавонед. сар карда аз хока барои ороишот бо нархи 3 сомон то ба пайдо кардани ҳамсари ҳаётии худ. тасаввур кунед, мардумро ба муддати тӯлонӣ бевақт хушиҳои рӯзи якшанбе гузоштан ба куфр баробар аст. аммо раиси шаҳр ғамхорӣ карда нақшаи муассисаи навро нашр кардааст. тӯҳфаи асосӣ ин таваққуфгоҳи зеризаминӣ мебошад. иҷро шуд, вагарна нуқтаи назари Дака дилгиркунанда аст. ва боз дар бораи муҳоҷирон ва боз дар бораи хубиҳо. то 1 март ҳукумати Федератсияи Россия барои ҷалби соҳибкорон ба корҳои сохтмонӣ қарор баррасӣ мекунад. ва қабл аз он вазорати коммуналии хоҷагии Федератсияи Русия барои вуруди мигрант. О господи, это что такое? ва қабл аз он вазорати сохтмон, коммуналӣ ва манзили Федератсияи Русия барои дохил шудани муҳоҷирон ба ин давлат чораҳоро пешбинӣ мекунад. ба ҳама инҳо мавриди баррасӣ қарор доранд. умеди бовариро бояд аз даст надод. дар Тоҷикистон дар соли гузашта 20,000 соҳибкор тиҷорати худро бастанд. 20,000. вале дар ҳеҷ ҷо дар бораи сабабҳои қатъ кардани тиҷорат маълумоте дода нашудааст ва фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ хомӯш буда наметавонанд ва аллакай ин сабабҳоро онҳо тахмин кардаанд. беҳтар аст ҳамаи шарҳҳоро дар шабакаҳои иҷтимоии Instagram, Facebook як мартиба худатон хонед, на он ки 100 бор аз каси дигар шунавед. агар вақт дошта бошед, конечно. акнун дар бораи қаҳрамонҳо, не дар бораи онҳо
дар бораи шахсони воқеӣ дар шаҳри Санкт Петербурги Федератсияи дар Санкт Петербург ду зодаи Тоҷикистон оташро хомӯш карда мардумро наҷот доданд. Зариф Ниёзов ва Фарух Умаров аз ҷониби ҳолатҳои фавқулоддаи Федератсияи Русия мукофотонида шуданд. Ана аз киҳо бояд мухлисӣ кард? мо дар даврони шарҳдиҳандаҳо зиндагӣ дорем ва ҳар яке мо лоақал дар бораи як видео ё посте фикри худро баён кардаем. Чизи шармовараш нест, ҳатто агар дар ҳама чиз ҷавонӣ гунаҳкор бошад. аз ҷониби мо ҷиноят мешуд агар шуморо бе сарлавҳаи гуфт пас аз оне ки бурид мегузоштем. биёед мефаҳмем ки шарҳи беҳтар аз ҷониби ки тавсиф мешавад. ана кор, ина кор, анаму кор, инами кор аст. акнун биёед ҳафтаро ҷамъбаст мекунем. имрӯз аломатҳои сабз ғолиб шуданд. 8 хабари хуш бар зидди 2. мо 7 рӯз беҳуда зиндагӣ накардем. умедворем ки минбаъд низ чунин мешавад. ин хабарҳои ҳалва буд аз аз навигариҳо бохабар бошед ва шаҳрҳои худро нависед, то ки ман вақти худро барои тақсим кардани баъзе аз Шерпаланг 92, Маймина 62005 дар бораи блогерҳо сарф накунам. ба шабакаҳои иҷтимоӣ мо обуна шавед ва ба вебсайт гузаред. Мандарин манго.